народ мурод. Дӯстон ба ҳама салом алайкум. Инак ба ҳамаи шумо раҳмати калон, 200 подписчик раҳмати калон. Имрӯз мавзӯи мо гирифтани виза барои тоҷикон дар Тоҷикистон ё ин ки берун аз Тоҷикистон. Ин савол буд аз подписчики. ин савол аз подписчики мо буд. Барои визагирӣ аз мо суол кардан. Барои ҳамин барои шумо, барое ки ман 2 бор виза барои Германия гирифтагӣ ҳастам, барои шумо пешниҳод мекунам ки чӣ намуди документҳо лозим аст барои гирифтани виза дар Тоҷикистон ё ин ки берун аз Тоҷикистон ва нархҳои виза. ҳатман ба канал обуна шавед, зангулачаро зер кунед. ҳатман обуна шавед, барое ки оянда видеоҳо бисёр мешаванд дар бораи муҳоҷирати меҳнатӣ дар давлатҳои Иёлоти Муттаҳидаҳои Амрико, Германия, Шветсия, у ҷоҳое ки мо имконият дорем равем. Барои ҳамин ҳатман видеороликро то охираша тамошо кунед, комментария монед. Рафтем. дӯстон, огоҳӣ, ҳатман гӯш кунед ва болаёқат бошед. шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон, онҳое ки 6 моҳ дар ҳудуди Федератсияи Русия зиндагӣ кардагӣ нестанд, ба виза документҳоро спордан ба посольствои Германия ҳаққу ҳуқуқ надоранд. ҳисоб не, агар шумо пропискаи 3 моҳа дошта бошед, ҳар 3 моҳ граница рафта биёед, ин ҳисоб не. фақат ба он ҳолате ки шумо бояд патент дошта бошед, 6 моҳ бояд шумо аз ҳудуди ҳамон шаҳре ки шумо зиндагӣ мекунед берун бояд набаромада бошед. ва ё ин ки шумо РВП-о бояд дошта бошед ва РВП-и шумо на кам аз 6 моҳ шумо бояд дар ҳудуди Федератсияи Русия зиндагӣ кардагӣ бошед. Агар шумо аз 6 моҳ кам зиндагӣ кардагӣ бошед, документҳои ҳуҷҷатҳои агар шумо аз 6 моҳ кам зиндагӣ карда бошед, агар документҳои шуморо ҳатто қабул намекунанд. дӯстон, барои аз Тоҷикистон ё ки аз давлат берун рафтан барои мо як ҳуҷҷат лозим аст. ин чист? шиносномаи хориҷӣ. ҳуҷҷатҳои боқимонда бошад, ин анкета. шумо анкетаро метавонед ки аз сайти посольства дароед, спокойно скачат кунед ва дар интернет намунаҳоша ёбед. Бояд шумо чӣ хел пур кардан лозим аст, ба ҳеҷ кас пул сум додан лозим нест барое ки анкетаи шуморо пур кунанд. просто метавонед меёбед, дар ҳамон ҷое ки русӣ навистагӣ аст мегӯед тоҷикиша мекунед. анкета намехе 3 варақ дорад. 3 варақа бо ҳарфҳои лотинӣ пур мекунед. ҳама саволо навистагӣ, ҳама саволоро пур мекунед. шуд. ва боқӣ монда бошад сурат. бояд 2 дона сурати светной бояд шумо ҳамроҳ дошта бошед. мисол, ин ҳамихе сурат. ман худам барои визаспорӣ рафта будам, отказ додам. агар хоҳед ки барои чӣ мада отказ додан, ҳатман лайк монед, комментария нависед ки барои чӣ отказ додан, барои чӣ отказ додан, барои шумо як видеоролик мекунам ки ин ҳамин ҳолатҳоро шумо нафуроед. ва баъдан бошад доходи ман. справка ҳасташ дар ҷое ки шумо кор мекунед дар Русия ё дар дигар давлатҳо, шумо бояд справка 2 НДФЛ мегӯянд дар Русия. ин ҳамихе намуд аст. инҷо навистагӣ аст ки моҳҳое ки ман кор кардам, доходи ман, расходи ман ва ҳама маълумотҳо дар ҳамин ҷо ҳаст. ин бояд оригинал бошад, бо печати оригинал. шумо инро ба консул медиҳед. баъдан нусхаи шаҳодатномаи хориҷӣ, нусхаи регистратсия, мигратсионная карта. дар баъзе ҳолатҳо паспорти дохилиро мепурсанд, ҳамон карточкае ки дорем ё аз баъзеҳо сурх аст. баъдан агар шумо хоҳед ки визаи туристический, шумо бояд билет бронирование дошта бошед. билет бронирование туда и обратно, мисол ба олмон ва бозгашт ва ҷои хоб ва баъдан маблағи шумо ҳамроҳ мегиред ва ин чанд сум меистад. барое ки документҳои шуморо консул қабул кунад, тафтиш кунад ва фаҳмад ки ба шумо виза медиҳанд ё не, ҳаққи ин хизматрасонӣ 65 евро аст. касоне ки паспорти русӣ доранд, барое ки
барои шахсоне ки шаҳрвандии Русияро доранд, барои шаҳрвандони Русия 35 ё ин ки арзонтар бошад евро аст. баъдан шуд 2 ҳафта муҳлат, баъди 2 ҳафта ба шумо занг мезананд ё ки ба шумо виза медиҳанд ё ин ки намедиҳанд. Агар шумо хоҳед ки танҳо ба саёҳат равед, беҳтар ин ки ба консулгарии Испания, Италия, Чехия, Болгария, ба давлатое ки ба лоёқат виза медиҳанд, ба давлатое ки интересашон унҷа рафта кор кам намешавад. Барое ки бар Германия аксарияти муҳоҷирон мераванд, аксарият мераванд меистанд ҳамчун гуреза, барои ҳамин Германия тафтиш мекунад, баъдан интихобан ба мардум виза медиҳад. дӯстон, агар видеоролик ба шумо писанд омада бошад, лайк монед. Агар хоҳед ки дар шиносномаи шумо ранги инаин муҳр отказ аз виза нашавад, лайк монед ва подписатсия кунед. То боздид.